Салом алейкум бародару. Ин ғалдиракай кӯприки одамгузар ба ноҳияи Рашт. Одамои ду ҷамоата раҳшоно наздик мена. Ҷамоати Ҳоиту ҷамоати Асман. Ҳозир ман дар ҷамоати Ҳоитум. У тараф агар бигзарам ҷамоати Асман мегзарам. Мулай кӯприк чанд ҷош сурух буд. Страшный ай. Нафтам хуба. Ина. Чуд обзани мера. Уҷада як насос соз кардидан, на насос. Дастгоҳи обкашӣ мешавад, чӣ мешавад боло қатӣ ҳам ду-се бор ҳам тобистун я 5-6 об мепартояд ё намепартояд, тамом ҳам ҷай. Боло об мепартояд. Иҷада дар ин рӯсел якта сехи семенблоку пиларам ҳам хеле сохтагиан оҷона бача менам семена. Кори ка нами рӯсела ина овод канда. Кори садк аз буд мешавад, меояд инҷа семенблок дар кӯрши мебара, чувоша тахта мезана, оно свет агеси тутакай болода як гесай, як деҳа дутта 3-4-5 неҳоитан нимша як ду-се трансформатор аю тараф барои свет додан шу сим кашидан дар кор сим кашидагӣ нестанд. Хулоса ҳамун нерӯгоҳи оби барқӣ хурд ҳамин ҷамоати Ҳоита агар ҳамун 4-5 трансформатори дигара сим бикашанд отдельно баранд шу барои аю тараф свети пешкашидагии ҳукумат меояд мушай мекунад. Мақсад бояд сим бикашӣ. Сим ки бикашанд ҷамоати Ҳоит пурра свет дорада, барқ дорад. Ине дайро ови кабуд. Оли отдельно як видеои 1-3 минута менем. Вообще гап намезанем. Ягу хел одамое ки асабошу хел бугум дар номеда гапи кор асабӣ мешаванд. духтуро мефармаанд ки бире дар пеши ов мақсад бесте бароям хеле одамо як видеои 1-3 минута менем. Вообще гап намезанем, фақат овози ҳамун ова гӯш кунанд. ина ҷамоати Асман гузаштем уже. Ой дар он тараф мон офтоб аҷа. Аҷа сехи семенблок ва пиларам. Tamam.